мулоқоти вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо интихобкунандагони шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. Он дар толори Кохи Суғдиён гузаронида шуд. Вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олӣ оид ба паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сухан карданд. Дар он Дилрабо Мансурӣ, муовини раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, доир ба нуқтаҳои муҳими паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рушди соҳаҳои иҷтимоӣ бахусус маориф, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ маълумот дод. Вакилони парлумон дар ин давра ба хотири пешрафти кишвар ба 84 қонун, 46 кодексу тағйиру иловаҳо ворид намуда 73 қарорҳои Маҷлиси намояндагонро ба тасвиб расониданд. Дар ин давра 12 протокол ва ёддошт ба имзо расида, 55 пешниҳод аз ҷониби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, 178 пешниҳод аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 39 пешниҳод аз ҷониби вакилони парлумон баъди баррасӣ дастгирӣ ёфтанд. ҳадаф аз баргузории мулоқоти мазкур баррасии нуқтаҳои муҳими паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Дар мулоқоти мазкур раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода иштирок намуда оид ба муҳимияти паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки санаи 21 декабри соли 2021 тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат мавриди таҳлил қарор гирифта, нақшаи дурнамои давлат муаррифӣ карда шуданд, ибрози назар кард. Паёми Президенти кишвар на танҳо хизматчони давлатӣ, балки тамоми мардуми Тоҷикистон ҳамчун рамзи давлатдорӣ, чун ҳуҷҷати сарнавиштсоз муайян намуда, мазмуну моҳияти онро сармашқи фаъолият қарор диҳанд. паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соли барои мардуми шарифи Тоҷикистон воқеан таърихӣ 30-умин солгарди истиқлолу озодии ватани азизамон ирсол гардид, ки он раҳнамо ва дастуру муфид барои таъмини рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ, заминаи воқеӣ барои шукуфоии диёр ва фароҳам кардани зиндагии шоистаи мардум мебошад. Паём ҳуҷҷати барномавии сиёсиест, ки дар баробари арзёбии вазъи ҷомеа ва давлат нигоҳи сарвари давлатро доир ба роҳҳои рушди на танҳо имрӯза, балки стратегияи кишвар ва ҳамчун ҳуҷҷати барномавии ҳуқуқӣ таклифҳои мушаххасро, ки ба фаъолияти қонунгузорӣ алоқаманд мебошанд, ифода менамоянд. қайд карда шуд ки шуруъ аз санаи 4 то 10 январ дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ вохӯрии вакилони Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба баррасии паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. Инчунин зикр гардид ки бо пешниҳоди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат солҳои 2022-2026, яъне то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон, солҳои рушди саноат эълон карда шуд, зеро ҳиссаи саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар аҳамияти калон дорад. Соҳаи саноат дар рушди минбаъдаи мамлакат, ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва таъмин намудани иҷрои ҳадафи стратегияи миллӣ саҳми босазо дорад. طبق قرار شورای مجلس نمایندگان بعد برگزاری پیام نوبتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان از همین روز اعتباراً از روز 4 تا 10 در تمام گوشه کنار جمهوری با انتخاب کنندگان اویدی شرح و توضیح پیام نوبتی پرزیدنت کشور با مجلس عالی واخوری ها را آغاز نمودیم. شما البته خوب میدانید که یکی از رکنهای مهم بنیاد دولت استقلالیت دولتی می باشد. استقلالیت دولتی با نه تنها با قبول سندهای یعنی حقوقی یا اینکه با قبول اعلامیه انجام نمی‌یابد و اینچنین حقوق خلق ملت ها را من بعد در شاهراه انتخاب کرده این خلق ملت ها در سیاست داخله و خارجی آن معین می‌سازد. дар мулоқоти вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо интихобкунандагони шаҳри Хуҷанд фаъолони соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи шаҳр иштирок доштанд. мақсади он дар амал татбиқ намудани паём мебошад. гузориши меҳрангези Абдуаҳад ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.